зимистони имсолаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо сардии аз ҳад зиёд нисбати ҳамин давраи солҳои гузашта фарқкунанда буда, мушкилҳои зиёдро дар самтҳои мухталифи хоҷагии халқ ба бор овардааст. роҳи автомобилгарди Хоруғ-Рошқалахоруғ бо дар назардошти мушкилӣ таъмирталаб буда, аллакай аксари мавзеъҳои ин роҳ бо дастгирии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди ноҳия аз нав барқарор шуда истодааст. аксари чашмаҳои ноҳияи Роштқала қад-қади роҳи автомобилгард буда, бо сардии ҳаво мушкилии наверо эҷод намуданд. яхкунии оби чашма то поёнии роҳ ба назар расида, кормандони соҳа аз субҳи барвақт ба хонукӣ нигоҳ накарда, баҳри шикастани яхпораҳо ва бартарафсозии мушкилот чораҳои заруриро роҳандозӣ намуда истоданд. Ҳамин чашмаҳои боло ама хез кардагӣ ях кардамин по мефурод. ҳар рӯз мешиканем, ин аз хонагӣ об намешавад, ҳар рӯз боло мебаравад. қаборҳо маҳкам шудаги. Ин боло қатао кардастем, ин хеле кори мо меравад. Техникаҳо дорем, ана хом мекашанд, хок мекашанд, ҳар рӯз ҳамин погрузчик мебиёд, мошинаҳо мебиёнд. ҳамин кор рафта истода. Баъд як-ду рӯз гамтар мешавад, ҳама кори мо соз мешавад. боиси зикр аст ки нақлиётҳои мусофирбар бо як мушкилӣ аз болои ин роҳи яхшуда дар мавзеи ҷамоати Мирсаид Миршакар гузашта, кӯшиш менамоянд аз ҳар гуна садамаи роҳу нақлиёт канораҷӯӣ намоянд. дар баробари ин кормандони хоҷагии роҳҳои автомобилгарди ноҳия бо истифода аз техника ва усулҳои махсус кӯшиш менамоянд ҳарчи зудтар ин мушкилиро бартараф созанд.